салом бинандагони азиз, ин барномаи навиди бомдодӣ аст ки манзури шумо мегардад. имрӯз душанбе 21 июн аст ва ман Амриддин Олимов то 10 дақиқаи дигар шуморо бо тозатарин хабарҳои Тоҷикистон ва минтақа ошно мекунам. имрӯз дар барнома: чин ба Тоҷикистон 300 000 воя ваксинаи зидди COVID-19 дод. Эмомалӣ Раҳмон раисиро ба пирӯзиаш табрик кард. фавт аз коронавирус дар Русия бештар шудааст. чин ба Тоҷикистон 300 000 воя ваксинаи коронавак ва тақрибан ҳамин миқдор сӯзандору кӯмак кардааст. ин ваксинаҳо шоми 20 июн ба Душанбе расиданд. дар маросими қабули ваксинаҳо дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе мақомоти тоҷик ва низ сафири чин дар Тоҷикистон ҳузур доштанд. вазорати тандурустии Тоҷикистон мегӯяд, ки ваксинаҳои чинӣ дар амборҳои вижаи ин вазоратхона нигаҳдорӣ шуда, бар асоси нақша ба табақаҳои пешбинишудаи аҳолӣ гузаронида мешавад. пешниҳоди интиқоли ваксинаи чинӣ дар авоили моҳи марти соли ҷорӣ дар ҷараёни суҳбати Эмомалӣ Раҳмон бо ҳамтои чиниаш Си Ҷинпин садо дода буд. дар он суҳбат раиси ҷумҳури чин гуфт, кишвараш омода аст, ки ба Тоҷикистон ваксинаи зидди COVID-19 диҳад. Тоҷикистон қаблан дар доираи барномаи Созмони ҷаҳонии тандурустӣ ковакс 192 000 ваксинаи AstraZenecaро ройгон дарёфт карда буд. пештар масъулини вазорати тандурустӣ гуфта буданд, барои ворид кардани ваксинаи русии Спутник V гуфтугӯ доранд. мақомоти тоҷик мегӯянд, ки токунун ҳудуди 80 000 нафар дар Тоҷикистон эм карда шуданд. дар ҳоле ки вазъи сироят ба беморӣ дар кишвар рӯшану ошкор гуфта намешавад, аҳолӣ ба зарурати эмгузаронӣ таваҷҷӯҳи кам доранд. вазорати тандурустии Тоҷикистон аз моҳи январи имсол пайваста мегӯяд, ҳеҷ ҳолати нави гирифторӣ ба коронавирусро сабт накардааст, вале дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва расонаҳо аз ҳолатҳои нави сироят ва марг хабар дода мешавад. моҳи гузашта дар Хуҷанд 15 нафарро ҳамчун гумонбар ба коронавируси нав карантин карданд, вале баъдан мақомот гуфтанд, ки онҳо бемор нестанд. ба гуфтаи мақомоти тоҷик, аз оғози беморӣ дар Тоҷикистон ҳамагӣ 13 308 нафар ба COVID-19 сироят ёфта ва танҳо 90 нафар фавтидааст. коршиносон ба ин омор бовар надоранд ва мегӯянд омори воқеӣ даҳҳо маротиб аз ин омори расмӣ бештар аст. дар давоми рӯзҳои 17 ва 18 июн фавти сокинон аз коронавирус дар Русия 14% афзудааст. дар ин бора Татьяна Галикова, муовини сарвазири Русия, ки раҳбари ситоти фаврии мубориза бо коронавирус аст, ба хабаргузории Интерфакс хабар додааст. ба гуфтаи ӯ, ба он хотир шумораи марг афзуд, ки гирифторони коронавирус сари вақт барои кӯмаки тиббӣ муроҷиат намекунанд. ӯ гуфтааст, аксаран ҳангоми бемории доруҳои оддии муқовимат бо вирусро истифода мекунанд ва коронавирусро аз сармохӯрдагӣ фарқ намекунанд. нимаи моҳи июн якбора гирифторӣ ба коронавирус афзоиш ёфт. рӯзи 18 июн дар Русия беш аз 17 000 нафар ба COVID-19 сироят ёфтааст, ки як баробар аз рӯзҳои пеш зиёдтар аст. дар пайи афзоиши гирифторони коронавирус, мақомоти рус баъзе маҳдудиятҳо ҷорӣ карданд. дар Русия ҳазорон муҳоҷири кории тоҷик кор мекунанд ва тағйирот дар Русия ба зиндагии онҳо низ таъсир мерасонад. аз ҷумла эълон шудааст, ки аз ин ба баъд ба онҳое ки эм нашуданд кор додан намешавад. ин пеш аз ҳама ба таксиронҳо дар Русия марбут гаштааст. дар пайи карантини соли гузашта ҳазорон муҳоҷири тоҷик дар ин кишвар ҷойи кории худро аз даст дода буданд. филмбардорӣ дар 48 соат чорабине бахшида ба ин озмун дар доираи ҷашнвораи иттилоотиву технологии Go Viral дар Душанбе баргузор шуд. дар ин чорабинӣ филмсозони Осиёи Марказӣ ба ҷуз намояндагони Тоҷикистон ширкат доштанд. озмун барои филмҳои кӯтоҳмуддат барои филмсозони 5 кишвари Осиёи Марказӣ аст. бори нахуст ин озмун бо дастгирии маъмурияти дипломатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Қазоқистон баргузор шудааст. гузориши ҳамкорам Нигораи Фазлиддин дар ҳамин бора аст. тарҳи мазкур довталабони Осиёи Марказиро маблағгузорӣ намекунад, аммо барои муаррифии онҳо шароити мусоид фароҳам меорад. намояндагони Тоҷикистон дар ин озмун тӯли 3 соли ахир ширкат доранд, вале наметавонанд натиҷаи ба даст оранд. متاسفانه همین طور شد که اشتراکچیان از تاجیکستان و ترکمنستان در مدت 3 سال نتوانستند مکافات به دست آورند. من نمیدانم سبب در چی باشد. شاید کانتنت سازی در این کشورها دشوارتر است.
филмсозони тоҷик бовар бар инанд ки дар тоҷикистон нисбат ба ҳамсоя кишварҳо монеаҳо барои филмбардорӣ хеле зиёданд ва ба кори онҳо дахолат мекунанд. аз ҳама проблемаи муҳимтараш ҳамин аст ки набудани иқтисодиёт, яъне проблема дар пул. мушкилиҳои дигар дар он аст ки вақте ки мо ягон локатсия мехоҳем ки сабт кунем, ҳастанд идораҳое ки ба мо иҷозати сабт кардан дар ин локатсияҳо наметиҳанд. бисёр проблемаҳо ҳастанд. яке аз проблемаҳои дигари мо ин аст ки мо барои ҷавонон умуман як базае намерасад ки барои филм эҷодкунӣ ягон роҳи нав нишон диҳанд. бархе дигари ҷавонон монеаҳоро дар нобоварии мардум ба синамои тоҷик ва адами таблиғи филмҳои тоҷикӣ медонанд. ба гуфтаи онҳо ба таблиғот бояд аҳамияти хос дод то ки синамо ба мардум наздик шавад. якум қадам ҳаст, мо бояд боварии мардумро як бор дигар ба даст гирем. ин кори дуру дароз аст, мумкин аст 5 то 10 сол ҳаст ин кор. ин яъне ки мо системаро сохтан дар кор аст. ин қадам ба қадам пеш рафтан дар кор аст. афсӯс медонед, мо медонем мо намедонем афишои чизои санъат амонро намебинем, аммо мо мебинем дар куҷо кадом қаҳвахонаи нав кушодагӣ ҳаст. аминам савол на танҳо ба эҷодкоро, ҳам савол барои сиёсат. коршиносон бар инанд ки мушкилот дар ҷавонон не, балки дар худи соҳаи синамои тоҷик аст. дар мактабҳои олӣ бештари дарсҳо дар бахши театр баргузор мешавад. эмомалӣ раҳмон президенти тоҷикистон Саид Иброҳим Раисиро барои пирӯзияш дар интихоботи президентии Эрон табрик кард. президенти тоҷикистон гуфтааст ҳамеша хоҳони таҳкиму тавсеяи робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкориҳои судманди байни кишварҳоямон бар асоси усули ҳусни тафоҳум, некхоҳӣ ва эътимоди холисона ҳастем. кишварҳои ғарбӣ интихоботи Эронро ношаффоф медонанд ва Раисиро табрик накарданд. Владимир Путин президенти Русия ва Раҷаб Таyyib Эрдогон президенти Туркия низ раҳбари нави Эронро табрик карданд. мақомоти Эрон мегӯянд ба тарафдории Раисӣ беш аз 17 миллион нафар рай додааст. Иброҳим Раисии 60-сола низоми додгоҳии Эронро раҳбарӣ мекард. ӯ яке аз додрасҳое буд ки соли 1988 як зумра мурофиаҳои сареъеро назорат кардааст ки дар он ҳазорон маҳбусони сиёсӣ ба ҳукми қатл маҳкум шуда эъдом шуданд. созмонҳои ҳуқуқи башар мегӯянд ки Раисӣ дар ҷиноятҳои зидди башарӣ айбдор аст ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ӯро таҳти таҳрим қарор додааст. муҳаммад Ашраф Ғани президенти Афғонистон раҳбарони ду вазорати калидӣ, вазорати дифоъ ва вазорати корҳои дохилиро иваз кард. ин тағйирот дар пасманзари фаъолтар шудани ҷангиёни гурӯҳи Толибон гирифта шудааст ки дар пай ноҳияҳои Афғонистонро таҳти назорат медароранд. президент Ашраф Ғани гуфт ки генерал Бисмиллоҳ Муҳаммадиро ба ҷои Асадуллоҳ Холид вазири дифоъ пешбинӣ кард. Асадуллоҳ Холид пас аз 2 соли кор аз ин мақом барканор шуд. ӯ ҳамчунин Абдулсаттор Мирзаквай ки дар гузашта раиси чанд вилоят аз ҷумла Қундуз буд, вазири корҳои дохилӣ пешбарӣ кард. ин ду вазир вазифаҳои худро анҷом медиҳанд, вале онҳоро бояд парлумон тасдиқ кунад. тағйир дар ду вазорати калидӣ дар ҳолест ки пас аз оғози хуруҷи низомиёни Амрико сар аз 1 май Толибон чанд ноҳияро дар Афғонистон аз дасти нерӯҳои ҳукуматӣ гирифтанд. дар бахши як рӯз дар таърих ҳамкорам Хиромон Бақозода шуморо бо муҳимтарин таҳаввулоти таърихии рӯзи 21 июн ошно мекунад. 21 июни соли 2016 Ёқуб Салимов, собиқ вазири умури дохилии Тоҷикистон, баъди 13 соли ҳабс ба озодӣ баромад. яке аз фармондеҳони бо нуфузи фронти халқӣ бо иттиҳоми бандитизм, хиёнат ба ватан ва дигар гуноҳҳо соли 2005 ба зиндон маҳкум шуд. 21 июни соли 2018 таърихшиноси маъруф ва муаллифи таърихи Табартақсим Раҳим Масов даргузашт. ӯ аз камтарин муаррихони давр буд ки ноадолатиҳои сиёсии тақсимоти ҳудудии даврони Сталинро маҳкум кардааст. 21 июни соли 2013 Парки миллии Тоҷикистон ба феҳристи ЮНЕСКО ворид шуд. Парки миллии Тоҷикистон дар 60% масоҳати вилояти Бадахшон ҷойгир буда ба шумоли он Кӯли Сарес, Қуллаи Исмоили Сомонӣ, минтақаҳои Дарвозу Ванҷу Язгулом дохил мешавад.
бонки миллии тоҷикистон қурби сомониро дар нисбати асъори хориҷӣ барои имрӯз 21 июн чунин таъин кардааст. шумо барномаи навиди бомдодиро дар пешниҳоди ман Амриддин Олимов тамошо кардед. хабаргузоришҳои тоза ва ҷолибро метавонед аз сомонаи радиои озодӣ ozodi.org ва саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо кунед. хайр то боздид.